салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. علیکم السلام. این 14 با 2.5 متر دیوموفکا است. یک دونش 80 سومون. همیشه همیه. این 14 با 3.5 متر یک دونش 114 سومون. انا هست 10 با 2.5 متر یک دونش 44 سومون. این رکه هست 4 متر یک دونش 20 سومون. ана 12 ба 2.5 метра димовка як донаш 62 сомон. ин рекаи паталош ин аст як донаш 6 метраш 25 сомон. ана ин 12 ба 35 6 метра як донаш 88 сомон. ана ин бурус аст 10 ба 10 метра як донаш 330 сомон. ана ин аст 10 ба 2.5 метра даҳаки заводско як донаш 54 сомон. ане ҳаста 12 да 35 5 метра як донаш 78 сомон. яъне 7 ба 4 река 6 метра як донаш 60 сомон. яъне буруса 10 ба 15 6 метра як донаш 335 сомон. ана ҳаста дюймовкаи 15 6 метра и ғавзишам нағза як донаш 80 сомон. ана ҳаста 12 ба 5 6 метра як донаш 103 сомон. ана ҳастай дюймовкаи даҳак 43 сомон я 6 метраш. ана ҳастай 10 ба 5 6 метра як донаш 78 сомон. дюймовкаи 14 2.5 4 метра як донаш 49 сомон. ин ҳастай сараковкаи 35 ки 14 4 метра як донаш 80 сомон. 4 метраи сараковка. ана бурус ҳастай 10 ба 15 4 метра 330 сомон. ини ҳастай сараковкаи 14 ба 4 6 метра як 6 метраш 125 сомон. ана 35 ки 14 6 метра як донаш 114 сомон. ана ҳастай 35 14 5 метра як донаш 114 сомон. яъне река ҳастай река 4 ба 4 6 метра як донаш 45 сомон. ана река ҳастай река 5 ба 4 ҳастай на як донаш 50 сомон. ина дюймовка ҳастай 10 ба 2.5 43 сомон я 6 метраш. ана ҳастай 14 ба 47 6 метра як донаш 152 сомон. ини ҳастай 14 ба 44 метра сараковка як донаш 89 сомон. ана иҷа ҳастай дюймовкаи 5 метраи 14 ба 2.5 як донаш 73 сомон. ғаюр семен ғаюр 400 ёвон як лимчаш 42 сомон. ҳастай ёқут ҳастай як лимчаш 39 сомон. хуаксини 500 ёвон ҳастай як лимчаш 51 сомон. ҳастай моҳири 500 ёвон як лимчаш 50 сомон. ҳастай шифри вална 21 шифри заводи 9 километр шифри текстил шифри ҳисор. шифри заводи худамон як донаш 46 сомону 50 дирам. вална ҳастай 50 сомону 50 дирам. ҳисорам нархи вална, текстилам нархи вална шифр. арматури дарозиш 11.70 размери 16 сомон саноат як метрш 6 сомону 50 дирам. небоҷа ҳастай на борка десиян 14 размери 14 11.70 5 сомон як метрш. ба 12 рам ҳастай 11.70 4 сомон як метрш. дарозиш 11.70. сеткаи 6 ба 6
баландиш 1.5 метр, як донаш 155 сомон. Сими 1.8. Деспес ё 1.22 ба 2.44, хитои 1 донаш 330 сомон. ДВП 1.75 ба 2.70, 1 донаш 66 сомон. Деспес ё 1.22 ба 2.44, 1.8 талшина, 1 донаш 540 сомон. Деспес сафед 5 квадраташ 6 квадраташ 5 квадраташ 260 сомон, 6 квадраташ 330 сомон. USB 1.25 ба дуни ду тараф лак задагӣ, 1 донаш 123 сомон. Панел 03, 04, 05 ҳамаш ҳастае. 65 сомон сар меша то 180 сомон панел. Сим визион аст, сими 2 аст, сими 3 аст, сими 4 аст, сими VR ҳамаш аст. Ҳамаш 11 сомони килош. Сими 6 ҳама? Сими 6 аст, сими 6 килош 83. То 12 метра рубино 1 донаш 80 сомон. 9 километр чораҳаи аманални шифрни завод раҳи поиза ки гузаштем дуюм даврӯза. Номи ман Сунатулло, рақамҳои телефонум 903 21 56 56. Имо, WhatsApp, Instagram ҳама чи ҳаста. Мо хизмат дорем. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.